5 сол пеш аз ин як программа сохтам дар ҳамин қишлоқи Хутомо. Аввал ман любой корро тестировать мекунам. Як бор таҷрибаш мебинам, чӣ хел натиҷа метиҳад. Ҳамон натиҷа медодагӣ корро бас зиёд кардан дар кор. Дар ҳамин қишлоқи Хутомо омадам, мактабе ки ман мехонам, мактаби номери 5 аст дар Дарга. Омада пурсидам, гуфтам ки чанд та аълочӣ доред? Кругли аълочӣ бача мехондед. Хотирам ба нест, ду кас ме се кас ме хеле буд, ёки набуда ме хеле буда 5 сол пеш аз ин. Баъд гуфтам ки гӯш кунед, кадомаш ки ҳамин полностью ҳар чорякош аъло мешаду, солонаш аъло мешад, ман ҳамон ба оилаг метиҳам. Фақат талаба бар аълочиҳона. Ҳамин сар кардам. Ҳамо аълочиҳо ба стипендия додам ман. Фақат аълочи ба, не ки сол полностью кругли бошад. Агар мисол шумо кругли шудед, шумо мегиред, шумо не, дигар кас мегирад. Ҳар як чоряк ба аввал медодам. Аввал ҳар як чорякаш ба ҳамин чоряк ҳамаш 5 шуд метед. Чоряки дуюм то ҳамаш 5 шумо намегиред. Дигар кас дигар мегирад. Ҳамин сар кардам. Аввале ки сар кардам, хотирам бас ё як то ду та аълочи буд. Баъд аз як сол пасаша 40 чанд та шуд. Зиёд шуд. Нигоҳ кунед, мақсади ман чӣ буд? Мақсади асосии ман чӣ буд? Вай бача ба пул додан, мақсадаш чӣ буд? Мақсади ин сета чӣ буд? Сета мақсад. Якум, вай бача калаш башинад ки илм қатъиян пул кор кардан мешад. Якумин чизе ки ман мехостам мана ин чӣ бошад, ки орзу накунад ки ман мерам мардикор мешавам. Ҳамон қолаби орзуи мардикория мардуми тоҷик дур кардан дар кор. Просто азобаша ман кашидаги мардикория, ман 6 моҳ мардикор кардагӣ. Ман намехоҳам ки дигар халқам мардикорӣ кунад. Мардикорӣ қатъи ҳаёти фарзанди мо дигар намешавад.